барномаи суҳбати рӯз. салом бинандагони азиз, закӣ ва ҳушманди телевизиони Баҳористон, пешниҳоди шумост силсила барномаи суҳбати рӯз ва дар ин барнома хостем суҳбат кунем мавриди омодагии муассисаҳои таълимӣ ва хонандагон ба соли нави таҳсил ва моро ҳамроҳ ҳастанд суҳбатдорро сармутахассиси сароясати маорифи шаҳри Душанбе Эмомалӣ Худоёров. Хуш омадед ба барномаи суҳбати рӯз. чуноне ки ба мову шумо маълум аст, муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба пешвози соли таҳсил омодагии ҳамаҷониба диданд. мехостем назари шуморо бишнавем. саломат бошед. тибқи дастури раиси шаҳри Душанбе аз соли 2017 инҷониб муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе аз ҷониби ҳукуматҳои ноҳияҳо таъмиру таҷдид карда мешаванд. ҳар сол гурӯҳи кори муассисаҳои таълимии шаҳри Душанберо аз ҷиҳати бехатарӣ ва сохтори бино, таъмири биноҳо, инчунин ҳуҷҷатгузории омӯзгорон қабул менамоянд, ки дар гурӯҳи кори ба ҷуз кормандони сарраёсати маориф шаҳри Душанбе имсол кормандони раёсати тандурустӣ ва раёсати оташфишонии шаҳри Душанбе низ шомил гардиданд, то ки муассисаҳои таълимии шаҳри Душанберо аз ҷиҳати бехатарии сӯхтор ва гигиенӣ дар як сатҳи баланд қабул намоянд. аз 14 августи соли 2019 дар тамоми муассисаҳои шаҳри Душанбе омодагӣ барои соли таҳсили 2019-2020 ҳамаҷониба идома дорад ва муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе барои қабули хонандагон дар як сатҳи баланд омода гардида истоданд ва бояд қайд намуд, ки имсол моҳи сентябр 13 муассисаҳои таълимӣ бо назардошти бинои иловагӣ ва ё бинои нави муассисаҳои таълимӣ бо 11854 ҷои нишаст ба истифода дода мешаванд. ташаккур, саломат бошед. дар баробари оне ки имсол 13 муассисаи таълимӣ баъд аз навсозӣ, баъд аз бунёду илова намудани биноҳои иловагӣ мавриди истифода қарор мегиранд, ҳамзамон муассисаҳои таълимӣ аз таъмири ҷориву таъмири пурра бароварда шуданд. ҳамин гуна аст? бале, имсол тамоми муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. бояд мо як чизро қайд кунем, ки пештар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе умуман муассисаҳои таълимӣ аз ҳисоби падару модар ва ё шахсони онҳоро ивазкунанда таъмир карда мешуданд. тибқи дастури раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ 3 соли охир мешавад, ки ҳама гуна маблағгондориҳо барои таъмири муассисаҳои таълимӣ пурра аз ҷониби волидайн қатъ карда шудааст ва танҳо аз ҳисоби буҷети ноҳияҳои шаҳри Душанбе таъмири ҷорӣ ва ё сохтмон аз навсозӣ ба роҳ монда мешаванд. дар воқеъ ҳамин гуна аст, ки эълони махсус, муроҷиатномаи махсус низ ба сами волидайн, ба сами хонандагон расонида шуд дар баробари оне ки масалан ҳама гуна маблағгундориҳо аз байн бурда шуд. инчунин маблағ барои пардохти моҳона низ дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе аз байн бурда шуд ва мехостем вобаста ба муҷаҳҳаз намудани муассисаҳои таълимӣ бо техникаи муосир суҳбат кунем. дар асоси сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ҳукумати шаҳри Душанбе 4 барномаи барои пешбурди соҳаи маорифи шаҳри Душанбе қабул гардидааст, ки дар асоси ҳамин барномаҳо муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе пурра ба таҷҳизотҳои замонавӣ ва компютерҳо, инчунин доскаҳои электронӣ таъмин гардиданд. акнун назари шуморо мехостем вобаста ба таъмини хонандагон бо либоси мактабӣ шунида бошем. манзур ҳамон ташкили ярмаркаҳои мактабӣ аст, ки дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе имрӯз таъсис дода шудааст. чуноне ки ҳамагон огоҳ ҳастанд, барои дастгирӣ намудани соҳибкорҳои ватанӣ дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ярмарка фурӯши сарулибоси мактабӣ барои мактаббачагон ба истифода дода шудааст. ҳамзамон бояд қайд кард, ки харидорӣ намудани либоси мактабӣ аз ярмаркаҳои шаҳри Душанбе, аз 4 ноҳияи шаҳри Душанбе озод буда
барои бо либоси хуб аз ҷиҳати гигиенӣ ва ба саломатии инсон бехатар таъмин намудани хонандагон ин ярмаркаҳо ташкил карда шудааст. ташаккур, саломат бошед. шумо дурустам қайд кардед ки аз соли 2007 инҷониб тавсиянома вобаста ба либоси махсус, либоси ягонаи мактабӣ аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб расид ва то ин замон акнун амал карда истодааст. ва яке аз мақсадҳои ташкили ярмаркҳо, чуноне ки шумо зикр кардед, албатта пеш аз ҳама ин дастгирии соҳибкорони ватанӣ. имрӯз хонандагони тоҷик аз корхонаҳои ватанӣ интихоби либос карда истоданд. ташаккур. ва акнун ибрози назари шуморо мехостем фаҳмида бошем вобаста ба таъмини хонандагон бо китобҳои дарсӣ, зеро китоб манбаи дониш, китоб маводи асосӣ барои таълими хонандагон аст. марҳамат. бале, саломат бошед. ногуфта намонад ки дар шаҳри Душанбе оиди норасоии китоб ягон намуд арзу шикоятҳо вуҷуд надорад. дар масоили китобу китобдорӣ имрӯз гуфтан ба маврид аст ки тибқи дастури сардори сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе аз 14 августи соли 2019 аллакай дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе тақсими китобҳои дарсӣ ба хонандагон ва ба волидайни хонандагон оғоз гардидааст ва дар соли таҳсил мо бо боварӣ гуфта метавонем ки оиди китобҳои дарсӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ягон мушкилӣ ба вуҷуд намеояд, чунки китобу китобдорӣ дар зери назорати пайвастаи сардори сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва дигар кормандони соҳа доимӣ қарор гирифтааст. масалан китобҳое ки дар гардишанд ва аз поён рафтани муҳлати эътибори онҳо дар дасти хонанда меистад ё ин ки бозпас гардонда мешавад? бояд гуфт ки тибқи реҷае ки барои китобҳо нархгузорӣ мешавад, дар соли китобҳо ба тариқи 3 сол ба иҷора дода мешаванд ба хонандагон. дар соли аввал 34% ва дар солҳои минбаъда 34% маблағи китобҳо дар 2 соли дигар аз хонандагон ҷамъоварӣ мешаванд ва китобҳое ки дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба иҷора дода мешаванд ба хонандагон тӯли 3 сол қарор мегиранд ва баъди 3 сол китобҳои мазкур аз хонандагон ҷамъоварӣ мешаванд, чунки шумо огоҳ ҳастед вобаста ба пешрафти соҳаи маориф китобҳо тез тез тағйир мекунанд барномаҳои таълимӣ ва ба ҳамин сабаб китобҳо дар шаҳри Душанбе зиёда аз 3 сол дар фурӯш намебошанд. ҳамасола хонандагоне ки синашон ба синфи якум мерасад аз муассисаҳои томактабӣ ба муассисаҳои таълимӣ равона карда мешаванд. то ҷое ки мо иттилоъ дорем ин сол он нафароне ки ба синфи якум мераванд ки соли таваллудашон 2012 аст. мехостем назари шуморо вобаста ба ин масоил шунида бошем. то ҷое ки иттилоъ дорем дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе, дар аксар муассисаҳои таълимӣ анамин хонандагон тибқи як нав санҷиши донишҳои аввалин янами хонандагон сурат мегирад ва машғулиятҳо низ барои онҳо гузаронида мешавад пеш аз оғози соли таҳсил. назари шумо чи аст? саломат бошед. тибқи моддаи 16 қонуни маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон ва банди 38 низомномаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ қабули хонандагон танҳо бо муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе бо назардошти сарбории хонандагон дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе танҳо барои хонандагоне ки синашон ба 7 сола расидаанд, яъне ки соли таваллуди 2012 мебошанд, дар муассисаҳои таълимӣ қабул карда мешаванд. озмун албатта барои хонандагони синфи якум шифоӣ гирифта мешавад бо назардошти ҳамон муассисаҳои таълимӣ гимназия ва литсеҳо, чунки дар оянда аз гимназия ва литсеҳо хонандагони болаёқат тайёр карда мешаванд ва ногуфта намонад ки бисёри ҳамин гуна муассисаҳои таълимие ки ба тариқи озмун хонандагон қабул карда мешаванд муассисаҳои типи нав мебошанд. аз ҳамин лиҳоз дар муассисаҳои мазкур танҳо
хонандагон тариқи озмун қабул карда мешаванд. Албатта озмун дар сатҳи баланд не, ба тариқи шифоӣ оддитарин чизҳо, аз оддитарин масоил аз хонандагон имтиҳон гирифта мешавад ва онҳои зиёдтар бар ҳамин муассисаҳои типи нав мераванд, ки пеш аз синфи як рафтан дар муассисаҳои томактабӣ таҳсил диданд ва донишҳои аввалинро то ҷои асуд карданд. акнун суҳбат мекунем вобаста ба рӯзи дониш. Сараёсати маорифи шаҳри Душанбе вобаста ба баргузории ҳамин рӯз чӣ тадбирҳоро андешидааст? Марҳамат. вобаста ба рӯзи дониш дарси сулҳ гузаронда мешавад дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе. Дар 145 муассисаҳои таълимӣ новобаста аз шакли фаъолият ва шакли моликияташон ҳамаи муассисаҳои таълимӣ барои гузаронидани дарси сулҳ дар рӯзи 1 сентябр омода гардиданд ва дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе оиди дар оинаи нилгун тамошо намудани дарси сулҳ монитор насб карда мешавад. шумо дуруст ҳам қайд кардед, ки ҳамасола асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин ё он муассисаи таълимӣ ё ин ки мактабҳои олии мамлакат рафта дар рӯзи дониш дарси сулҳро мегузаронанд ва бо оммаи васеъ суҳбат мекунанд ва анъана шудааст, ки ҳамин суҳбатро, ки суҳбати хоса аст, мавриди мактабу маориф аст, дар ҳама гуна муассисаҳои таълимӣ мо ба воситаи монитор онро тамошо кунем ва ба худ ғизои маънавӣ гирем ва мо низ итминон дорем, ки анамин тайёриҳое ки шумо гуфтед на танҳо дар шаҳри Душанбе, балки дар тамоми ҷумҳурӣ рафта истодааст ва итминон дорем, ки соли таҳсилии 2019-2020ро маорифҷони ҷумҳурӣ бо як самимияти хоса истиқбол мегиранд ва хонандагонро дониши амиқ медиҳанд. Барои суҳбат ташаккур. Бинандагони азиз, суҳбате доштем роҷеъ ба омодагии муассисаҳои таълимӣ ба соли нави таҳсил. Агар аз суҳбати мо баҳрае бардоштед, мо хурсандем. Хайр, то дидорҳои баъдӣ. барномаи суҳбати рӯз.